ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. бо шумо ҳастам ҳусейн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. канали фикри шумо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. агар ҳар яки мо дар фикри якдигар бошем, ин ободии мову шумо, ободии ватани азизамон Тоҷикистон аст. дуогӯи мо бошед, дуогӯи ватан модар бошед, дуогӯи якдигар бошем. бародари аз камтар бемор ҳастам, дуогӯ бошед. аз шумо фақат дуо интизор ҳастам. камтар ҳами ҳавои дигарш хел шавад, сар кати ҳами чашми рост дард мекунад. бародари азиз, ба ин нигоҳ накарда барои шумо худохоҳад мана бо навор кардам. аз шумо дастгирӣ, ҳамон лайкотон назанед. бародари азиз, то нагӯям ҳеч ки лайк намезанад. ҳамон лайки шумо ҳамин наворро мебардорад. шояд як бародар, як хоҳар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоалло ин савоб аст, садақаи ҷория аст. худохоҳад коре ки 1500-1600 буд, гирифтем то 1900-2000 кардем. кор ҳаст то мисол камтар қиимтар, бародари азиз, аз 2,5 то 3000 аст. хелебзавод кор ҳаст, бародари азиз, 1900 ҳар ҳафта гарантияш кати ҳар ҳафта аз картаи шумо мегузарад. ҳар рӯзи ҷумъа пул мешавад. ҳаст фасовка 2000 бародари азиз, ашари екатон барои хоҳаро, барои бародаро, ин ҳам ҳар рӯзи душанбе пулшо метиҳад. номури ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. инчунин авиакасса мо кор кардааст, 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. номури ман дар зери навор мешавад. дар WhatsApp бародари азиз нависед. баъзе вақт кор ҳастем, бисёр кор мекунем, рости гап вақт намешавад ҷавоб диҳем. хафа нашавед, барои WhatsApp банависед, ҳатман барои шумо ҷавоб медиҳем. сухана бисёр намекунем бародари азиз. боқӣ дар амони Алло бошед. мисли ҳар вақта дар фикри якдигар бошему, дар хизмати якдигар бошем. лайкҳою падилиса карданро фаромӯш накунед дӯстои азиз. раҳмат барои дастгириятон. салому алайкум. ассалому алайкум. ман имрӯз 3 ноябри 2023 худо ба шукр ба дастгирии клиентҳои канали фикри шумо ҳазор раҳмат. манин пежомонам пур бобоясен пуро бисёр мошини обурдагӣ нест, чикор кунем. манин дуюм сиклатам буд, якум сиклат видео карда будем, полни пур. ман имрӯз дуюм сиклата бо видео кардасем, сиклатам холӣ кардасем, боз кардам. бор пур сиклатам пур шуд. ҳозир ҳамин бора бо ҳамин сиклат мезанем. бор пур шудагӣ мошини бурдагӣ нест, мошин дар ремонт.